Акай Саид, салом алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Як челлендж карданем. Хоб. Ҳозир чашмотонро мебандем. Се духиро нишон метаҳем. Агар номҳои ҳар сеамро бидонӣ, ай бошон, ай бошон бидонӣ, 1000 сомонӣ падаркай. 1000 сомонӣ? О, ҳозир? Куҷо биё, ай пеш биё. Мардум бина чеҳраи тура. Кас мебина нома. Охир чи яхеле басест ки мегӯи дига тамоман свето мурдаги. Э бача, сахти бад наба. Тао. Ина номи як духиш. Хай. 1000 сомона касе наметия номард, на? Ова, кадоме. Кадоме ки намета номард, ина ҳамин сетша биёвине ки арсия. Аҳа. Давай ина рафтем якумаш. Ки бой? Бӯи духи Лексус. Духи Лексус? Ҳа. Харид кардӣ? Харид кардам. Димаш. И бӯи як гулаю Прадо боша. Ака мошин бозор наомада, худ магазин духи даи. Э, аҳа. Прадо духи нест? Ина сеюмаш. И бӯи теки шалдина че? Ишам бӯи зуру и вай, Приус. Э. Аниқ мошин бозор омадагӣ. Ягон бура наёфтум? Ягон бура каса ҷо наёфтӣ. Мутаассифона ягон сум пул набридӣ. Нашидӣ. Бешухӣ? И чашмом амқа сахте басте ки бовар кун чашмом сӯеза. Охир шумо девонаен чин? Тоба кам мега ки ман духира мемонам, биё духиро. Аки ки мо духи реклама мекунем, гуфта ту ҳунармандора биёр, ин ҳами хемон, ман ҳами кадомеша бугӯ мешиносам. Ин ҳами мисол Ҷурахон амонди, ҳами та мекунам мешиносам ки Ҷурахон бурутакия ку. Агар ҳамин Қурбоналия ку, шогирд Қурбонали Шералиро бимон, як бор ҳамин та метамера мебиём, медонам ки Қурбонали қоша, ҳам қошош кашода. А қошош мефаҳмам. Ё ки Мугам борамон, Мугам бора мефаҳмам. Ин ҳами хел даст ма дар сараш мемонам, сразу медонам ки Мугам бояд, барое ки сари ӯ ранг куни атёрка.